Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш турнири UFC 319 ба анҷом расид ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни Дю Плесси ва Хамзат Чимаев шуд. Муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва муҳорибаи яктарафа шуд. Чимаев ҳамаи раундҳоро гирифта ба чемпион ягон шанс надод. Ҳамин тариқ дар натиҷа Хамзат Чимаев бо қарори ҳамаи доварҳо ғалаба ба даст оварда чемпиони нави вазни миёнаи UFC шуд. Мо Хамзат даста ва ҳамаи мухлисони ӯро табрик мегӯем. ҳамаи муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм-канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. Ссилкаи телеграм дар описания ва дар якум комментария закрепид шуда. ҳатман даромада тамошо кунед, чунки дар ин турнир нокаутҳои беҳтарин буданд. ҳозир бошад Суханхои Хамзат ва Дрикус аз дохили ОКТАГОН. Бепул ҳиҷома дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд. Ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Табрик ҷаноб. Ма бо ғолиб ва чемпиони нави вазни миёна Хамзат Чимаев. ин лаҳзаро ту дер боз буд ки интизор будӣ. аввалин муҳорибаи унвонии ту дар UFC ва ту ғалабаи ба боварӣ ба даст овардӣ. чӣ қадар ту аз муҳорибаи худ қаноатмандӣ? ҳей, ин бача танҳо дар дақиқаҳои охир худашро нишон дод, лекин ӯ хеле сахт аст ва ма ӯро фавран шикаст дода натонистум. бахшиш бачаҳо. ма қаноатмандум, хурсандум, мисли ҳамавақта. пулҳои худро гирифтум. Дана, пулҳои маро равон кун, ма онҳоро аз ин камарбанд дида зиёдтар интизорум. лекин камарбанд барои кишвари ман хеле муҳим аст. Ҳамзат, бо чӣ гуна нақша ту ба ҷанг баромадӣ? Ма дуруст фаҳмидум ки ту нақшаи худро 100% иҷро кардӣ. Дрикусро ба замин афтонидан ва ӯро идора кардан. ма ягон вақт нақшаи ҷангӣ надорум. Танҳо мебаром ва кор мекунам. Чӣ гуна ки дар зал ин корро мекунам. ин шахс бақувват аст ва ма ӯро фавран шикаст дода натонистум. эҳтироми ман ба ӯ. ӯ ягона чемпионе ҳаст ки номи маро гирифт. ин шахс дили калон дорад. шери ҳақиқии африкоӣ. ташаккур бародар. Ҳамзат, аз ин лаҳза хурсандӣ кун. ту акнун чемпиони нави вазни миёнаи UFC. Дрикус, ту ба монанди ваҳшӣ ҷангидӣ. то охир барои ғалаба рафтӣ, лекин дар натиҷа мағлуб шудӣ. дар вақти ҷанг буд ягон чизе ки туро ҳайрон кард. бале, медонӣ ӯ аз боло идораи беҳтарин дорад. ӯ ба монанди адёл аст ва гап дар қувваи ҷисмонӣ нест. ӯ гӯё медонист ки қадами навбатии ман чӣ гуна мешавад ва ӯ маро идора карда қувваи кам сарф мекард. ман бояд интихоб мекардам ё ба пушт хобам ё ин ки ӯ дар пушти ман меистад. дар охир ман риск кардам, пушти ӯро гирифтум ва қариб ки маззаи ғалабаро чашидум. лекин эҳтироми ман ба Ҳамзат, ӯ ин чизро 100% сазовор аст. ӯ маро ҳаққонӣ зад ва ӯ имрӯз аз ман дида зуртар буд. аммо ман бармегардам ва камарбанди худро бармегардонам. ҳозир ин камарбанд аз они ӯст ва ӯ ин чизро арзанда аст. бигзор ки ҷашн гирад.